Худоё, ин манам, бандае ки ҳар лаҳза бо ту ҳарф задан мехоҳам, бандае ки бидуни ту ҳеҷам, бандае ки ҳар розамро пинҳон мекунам то сари ҷонамоз нишинаму бо ту ҳарф гӯям. Зеро набуд дар ин дунё, набуд нафаре ки барош рози дил гӯям, набуд нафаре ки розамро барош ифшо кунам. Худоё, ин манам, нафаре ки дард дорам, нафаре ки оҳу нола дорам, нафаре ки ҳар лаҳзаам бо ғам аст ва бидуни ту танҳоям, танҳои ба танҳо. Боз дар наздат ашк мерезам, боз дар наздат зи зиндагӣ менолам, зи сӯзи одамӣ меноламу мегирям. Худоё, охир ин ҳама азоб, ин ҳама ғам, дард, оҳу нола зи баҳри чист? Бигӯ, чаро тақдирамро пасту баланд офаридӣ? Медонам, роҳи зиндагӣ ҳамворӣ надорад, вале чаро ин қадар ноҳамвор аст роҳи зиндагии ман? Дунёе ки баром чун гӯр тангу тор аст, пас чаро ноҳамвораш офаридӣ охир? Дар торикӣ роҳе рафта ку наметавонам, пас чаро имтиҳони сахтам кардӣ? Бигӯ, Худоҷон, бигӯ охир. Лаҳзае аз ин ғамҳо озодам кун, лаҳзае аз ин занҷири ғаму азоб раҳоям кун, то лаҳзае дар шодиҳо бошам, дар баҳори зиндагӣ бошам, то лаҳзае сайри олами рангин кунам, то бубинам ки шодӣ чи аст, то дарк кунам, то заррае ҳам бошад ғамамро аз дилам борон орам. Дар зиндагӣ ҳамагон сиру розашонро баром мегуфтанд, бардошт мекардам ва оқибат дарунам аз ғами дигарон пур шуд. Ғами худро чӣ кор кунам? Ғами худро куҷо бонам? Намедонам. Худоё, Худовандо, ба кӣ гӯям ин сири нуҳуфтаамро? Ба кӣ гӯям ин рози ногуфтаамро? Бигӯ баром охир, бигӯ. Ба ту гӯям. Ягона нафаре ки рози диламро медонад, ин ту ҳастӣ. Зи розам бо хабарӣ, чаро давоям намекунӣ? Чаро, Худоҷон, чаро? Ҳар лаҳза зи чашмонам ашки ғам мерезад. Ин ашкро ман не, чашмонам мерезад. Оҳро ман не, вуҷудам мекашад. Ғамро ман не, дилам мебардорад. Пас бигӯ, ман чӣ кор кунам? Дар чораҳаи зиндагӣ ҳайрону нолон мондам. Ба куҷо рафтан, чӣ кор кардан ва ба кӣ рози диламро гуфтанамро намедонам. Воқеан намедонам. Худоё, зи хатогиҳое кардам сахт пушаймонам. Хоҳиш мекунам, бароям як фурсат бидеҳ, бароям як имтиёз бидеҳ. Вале сад афсӯс ки роҳи зиндагиро дубора баргардонда намешавад, то хатогиҳои кардаамро бори дигар ислоҳ кунам. Намедонам чӣ кор кунам. Худоҷон, ман аз зиндагӣ хастаам. Зиндагие ки барои дигарон рангин аст, барои ман якранг аст. Зиндагие ки барои дигарон зебо аст, барои ман ҳеҷ аст. Зиндагие ки барои дигарон шодӣ меорад, барои ман ба ҷуз ғаму мотам дигар чизе намеорад. Пас бигӯ, чӣ кор кунам? Намедонам. Ғаме ки ман дорам, агар ба дигаре гӯям, шояд қуввати бардошт карданашро надошта бошад. Вале бовар кун, ман ки хастаам, дигар дилам бардошт надорад, вуҷудам қувват надорад, ҳама қувватам сарф шуд. Худоё, бароям роҳ нишон деҳ, бароям чизе бигӯ. Бигӯ охир, бигӯ. Ман хастаам, воқеан хастаам. Худоё, Худовандо, аз ҳар нафасе ки кашидам, аз ҳар нигоҳе ки кардам, аз ҳар муҳаббате ки дар дил ҷой кардам, сахт Пушаймонам, ончунон пушаймонам, ки намедонам чӣ гуна бори дигар лаҳзаҳои гузаштаро баргардонам, то ин хатогиҳои кардамро ислоҳ кунам. Худоё, илтиҷо мекунам, маро бар ман бубахш, маро бубахш. Ҳамагон зи ту умри дароз металабанд, зеро шодӣ доранд, рангинии зиндагиро диданд ва дарк мекунанд ҳаётро. Вале ман чӣ? Ман умри дарози ғамқатиро чӣ кунам, Худоҷон? Агар дар зиндагӣ бароям як лаҳза ҳаёт медодиву бо шодӣ мебуд, ман розӣ будам, ман қаноат мекардам, ман шод мешудам аз он як лаҳза. Вале агарчи 100 сол умр бинаму бо ғам бошад, намехоҳам чунин ҳаётро, зеро як лаҳзаам барои ман 100 сол аст. Як лаҳзаи бо ғам зистан, як лаҳзаи бо дард зистан. Бовар кун, дигар вуҷудам тоқати бардошти ин ҳама ранҷро надорад. Худоё, Худовандо, ин ҳама ғамҳо, ин ҳама дардҳо, ин ҳама сохтану бо сохтан сохтанҳо маро бурданд ба сӯи наумедиҳо, ба қуллаи номуродҳо бурданд. Мегӯянд поёни шаби сиёҳ сафед аст, вале ман дар ин роҳи торики зиндагӣ рӯшаниро ки намебинам. Пас ба умеди чӣ зиндагӣ кунам? Ба умеди кӣ зиндагӣ кунам, Худоҷон? Нест нафаре, ки барош рози дил гӯям, нест нафаре, ки барош ин ҳама сирри диламро ифшо кунам, зеро ба ҷуз худам, ба ҷуз худат ба касе бовар надорам дар ин дунё, дар ин замона. Пас чӣ кор кунам, Худоҷон? Дардамро ба кӣ гӯям, то лаҳзае аз ин бори вазнини зиндагӣ раҳо ёбам? Илтиҷо мекунам, Худоё, маро аз ин қисмати талх наҷот бидеҳ, аз ин ғурбати ғамҳо маро бурун кун, побанди ғаму дардам макун, занҷирбандам макун, дар гирдоби ғам телам мадеҳ. Илтиҷо мекунам. Хастаам, воқеан хастаам. Ба гузаштаам назар мекунам, ҳеҷ боварам намеояд, ки саргузашти ман аст. Лаҳзаҳоеро нагузарондам, ки пур аз ғам буданд, пур аз дард буданд. Фақати фақат сабр кардам, сабре ки лабрез мешуд. Пас чӣ кор кунам? Бигӯ, чӣ кор кунам? Ҳар лаҳзае ки бо ғам буд, баром боз ҳам мушкилӣ меовард. Ин чашмон ба ҷуз ашки ғам бори ашки шодиро надиданд. Худоё, ин хастагиҳо то ба кай аст? Бигӯ охир. Агар қалами сарнавиштро баром медодӣ, умрамро хеле кӯтоҳ мекардам, вале бо шодӣ дар миёни гулзори чаманистон мекардам. Вале сад афсӯс, ки умрам дароз асту бо ғам аст. Ҳар нафасам бо ғам мегузарад. Ҳар нигоҳе, ки ба ин дунё мекунам, бар он дард меоварад. Пас бигӯ, бо кадом сабр зиндагӣ кунам? Намедонам, воқеан намедонам. Аз дили дигарон ҳарф занам ё рози худамро ифшо кунам? Намедонам. Ба симои дигарон менигарам, дар симои ҳамагон шодӣ мебинам, вале ҳар вақте ки рӯбарӯи оина худамро менигарам, ҳайрон мешавам. Чаро дар чеҳраи ман шодӣ нест? Чаро хир? Чаро? Худоё, имтиҳон намекунӣ? Бигӯ баром, бигӯ то бидонам. Имтиҳон намекунӣ? Ё он ҳама хатогиҳое, ки кардам, ана сазои ҳамоно аст? Бигӯ баром, илтиҷо мекунам, бигӯ, садое кун, нидое кун баром, бигӯ, Худоё, донистан мехоҳам, аз баҳри чист ин ҳама азоб кашидан? Агар хатогиҳое кардам бошад, илтиҷо мекунам, баром имконият бидеҳ, то ин ҳама хатогиҳое кардамро ислоҳ кунам. Худоё, Худовандо, дар зиндагӣ туҳматро ҳам дидам, азобе ки накашидам. Дар зиндагӣ хато ҳам кардам, чӣ ҷафое ки надидам. Пас бигӯ, чӣ кор кунам, намедонам. Фақат як маконро мехоҳам, зери хоки сард, хоке ки имрӯз бо ҳама гуноҳҳоямонро боз моро бардошт мекунад. Ана зери ҳамон хуфтан мехоҳам. Агарчи гуноҳам бошад зи ту чунин хостанро талаб кардан, вале талаб мекунам. Ҳар лаҳза, ҳар дақиқаву ҳар сония талаб мекунам. Ман намехоҳам, умри дароз намехоҳам, намехоҳам. Агар бо ин таронаи худ ғами якеро кам кардаву ғами дигареро дубора карда бошам, маро бар ман бубахшед. Бо эҳтиром.